ассалому алайкум тамошобинони азизу арҷманд. нашри муфассали барномаи тиловатии ахборро аз телевизиони Тоҷикистон манзуратон мегардонем. 18 июл асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо мақсади иштирок дар ҳамоиши нахустини шӯрои сарони давлатҳои Осиёи марказӣ ва кишварҳои арабии халиҷ ба подшоҳии Арабистони Саудӣ сафар намуданд. 18 июл асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо мақсади иштирок дар ҳамоиши нахустини шӯрои сарони давлатҳои Осиёи марказӣ ва кишварҳои арабии халиҷ вориди шаҳри ҷиддаи подшоҳии Арабистони Саудӣ шуданд. дар фурудгоҳи байналмилалии ҷидда ба номи шоҳ Абдулазиз меҳмони олимақом президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро амири музофоти Маккаи Мукаррама, мушовири шоҳи Арабистони Саудӣ шоҳзода Холид Алфайсал ва дигар шахсони расмӣ гарму самимӣ истиқбол гирифтанд. ба хотири пазироии меҳмони олиқадр саҳни фурудгоҳ идона ороста шуда, аз ду канори роҳрави махсус аскарони қаровули фахрӣ саф кашида буданд. дар назар аст ки пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон 19 июл дар шаҳри ҷидда дар нишасти нахустини сарони давлатҳои Осиёи марказӣ ва кишварҳои халиҷи араб иштирок ва суханронӣ мекунанд. дар доираи ин сафари корӣ мулоқоти президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо валиаҳди подшоҳи Арабистони Саудӣ шайх Муҳаммад ибн Салмон ва дигар намояндагони боломақоми подшоҳии Арабистони Саудӣ доир мегардад. نوزدهم ایول اساسگذاری صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان قبل از اشتراک در نخستین واخوری سران دولت‌های آسیای مرکزی و کشورهای عربی خلیج از شهر جده به شهر مکه پادشاهی عربستان سعودی تشریف آوردند. پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان در شهر مکه مکرمه قبله مسلمانان کعبه را زیارت کردند. пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон либоси хоси маросими ҳаҷ эҳромро ба бар карда вориди хонаи худо гардида дохили Каъбатуллоҳ ду ракат намози нафл хонданд. сипас президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва ҳайати ҳамроҳи ӯ бо 7 маротиба давр задан дар гирди хонаи Каъба яъне тавофи қиблаи мусалмонон дар рӯи замин ба ҷо оварданд. пас аз тавофи хонаи Каъба президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар пушти мақоми пайғамбар Иброҳими Халилуллоҳ ки дар як паҳлӯи Каъбатуллоҳ аст ду ракат намози нафл хонданд. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо ҳайати ҳамроҳ пас аз адои намоз барои пешрафту шукуфоии ояндаи Тоҷикистон хонаи умеди ҳамаи тоҷикони ҷаҳон ва сарҷамию осудагии мардуми шарифи тоҷик дуои хайр карданд. сипас пешвои миллат дар назди чоҳи замзам бо як ҷаҳон орзую ниятҳои нек аз оби замзам нӯши ҷон намуда ба пояи кӯҳи Сафо баромаданд то дар сайгоҳ яъне миёни кӯҳҳои Сафо ва Марва 7 маротиба рафтуо кунанд. 4 бор аз Сафо то Марва ва 3 бор баръакс ҳаракат бояд кард. баъди анҷоми сай дар пояи кӯҳи Марва мӯи сар бояд тарошида ё кӯтоҳ карда шавад. бо амалӣ намудани ин рукн маросими умраи ҳайати Тоҷикистон бо сарварии пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон анҷом ёфт. мавриди зикри хос аст ки ин зиёрат дафъи 5-ум ҷараён мегирад. бо инояту меҳрубонии Парвардигори олам ва бо таваҷҷӯҳи хосу эҳтироми баланди ходими ҳарамайни шарифайн подшоҳи Арабистони Саудӣ ба президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон муяссар гардид ки 3 маротиба ба дохили хонаи рамзии худо Каъбатуллоҳ ворид шуда бо гузоштани 2 ракат намоз барои Тоҷикистони азиз ва мардуми шарифи он дуою фотиҳаи накӯ намоянд. пуштибонии пайваста аз номи поки дини мубини ислом дар арсаи минтақа ва ҷаҳон чанд дафъа ба забони тоҷикӣ нашру дастраси мардум кардани Қуръони Карим ва дар сатҳи миллию байналмилалӣ
таҷлил намудани 1310 солагии асосгузори мазҳаби таҳаммулпазирии ҳанафӣ абу ҳанифа нӯмон ибни собит имоми аъзам аз ҷумлаи хизматҳои шоёни пешвои миллати тоҷикон дар ҷаҳони ислом мебошанд ки ӯро ба шаъну эътибори баланд расонидаанд. ба чунин шарафи баланд даст ёфтани сарвари давлати тоҷикистон ва пешвои тоҷикони ҷаҳон муҳтарам эмомалираҳмон бозгӯӣ аз нуфузу эътибори шоистаи ӯ дар олами ислом аст. ин аст ки ӯ борҳо ба феҳристи 500 мусалмони соҳибнуфузи олам шомил гардидааст. хотиррасон бояд намуд ки то ин вақт президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалираҳмон солҳои 1997 2001, 2005, 2016 ва 2017 ба подшоҳии Арабистони Саудӣ сафарҳои расмӣ ва корӣ анҷом доданд. боиси хушнудиву шукргузорӣ аст ки президент ва ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон барои шаҳрвандон зоироне ки мақсади тавофи хонаи Каъбаву зиёрати равзаи пайамбари ислом Муҳаммад Мустафоро доранд, сол то сол тадбирҳои хайрро амалӣ менамоянд. шароити сафар ва будубоши ҳоҷиён аз ҷониби ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон дар ҳамкорӣ ба подшоҳии Арабистони Саудӣ беҳтар мегардад. идомаи барномаи ахбор. солҳои охир дар пойтахти мамлакат шаҳри душанбе бо мақсади истироҳату фароғати сокинону меҳмонон боғҳои фарҳангию фароғатӣ мутобиқ ба талаботи замон ва шаклу услуби хоси меъморӣ бунёд гардид. талошҳои ҳамешагӣ самар овард. натиҷа ҳамин аст ки имрӯзҳо сокинони пойтахти мамлакат бо шукргузорӣ аз фазои орому осудаи тоҷикистони соҳибистиқлол аз самараи ободонию бунёдкорӣ баҳраманд мегарданд. гузориши Нуралӣ Сафомиддин ва Баҳодур Қурбонзода дар ин хусус. бунёду барқарор намудани боғҳои фарҳангу фароғатии заминаи мусоид барои истироҳату фароғати сокинони пойтахти мамлакат шаҳри Душанбе. мавриди зикри хос аст ки давоми солҳои соҳибистиқлолӣ дар мамлакат бахусус пойтахти мамлакат шаҳри Душанбе бо ташаббуси бевоситаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалираҳмон ва ҷонибдории роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе аз ин иқдомҳои созанда даҳо боғҳои замонавии фарҳангию фароғатӣ таъсис ёфтанд ки имрӯзҳо макони сайру тамошои шаҳрвандон гардиданд. боиси ифтихор ва сарфарозӣ است که طی سیاست خیراتمندانه از حضور صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان طول 32 سال استقلال دولتی جمهوری تاجیکستان توانست که برای آسایشتگی مردم ملت بسر آسایشتگی تمام ساکنان جمهوری و اینچنین ساکنان پایتخت از زمان باغ‌های فرهنگی و فراغتی و اینچنین باغ و گلگشت‌ها را ساخته به استفاده دهد. برای استراحت و برای فراغت ساکنان بسیار هم یک زمینه مساعد می‌گذارد که امروز تمام چهاره‌بینی سطحی یعنی که شهری و جمهوری در باغ‌ها در یک فضای صلح و ثبات و آرامی گذرانده می‌شود. باید گفت که در اساس دستور و سپارش‌های اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی‌الرحمن و تدبیرهای سازنده و بنیادکارانه رئیس شهر دوشنبه محترم رستم امامعلی دوام سالهای اخیر سیمای شهر دوشنبه باز هم زیبا گردیده جهت بهسازی سطح و صفت خدمترسانی به اهالی و فراهم آوردن شرایط ارزنده زندگی و فراغت به ساکنان و مهمانان تدبیرهای مهم عملی می‌گردند. اینچنین در این دوره اینفراستراکچور باغ‌های فرهنگی فراغتی و مکان سیر و سیاحت شهر دوشنبه و مراتب بهتر گردانده شد. در سالهای صاحب استقلالی مملکت در شهر دوشنبه باغ‌های فرهنگ و فراغتی، گلگشت و میدانچه‌های زیادی ورزشی بنیاد و نوسازی گردیدند که فعلا ساکنان و مهمانان پایتخت مملکت شهر دوشنبه از آنها به طور وسیع استفاده می‌برند. شکرگزار از آن می‌کنیم که در تمام جمهوری ما باغ‌های فرهنگی فراغتی یعنی خیلی زیاد تأسیس یافتند و ما می‌توانیم که آزادانه با فرزندان خود در این باغ‌ها سیر و گشت کنیم. از این زیبایی حلاوت می‌بریم. برای تعلیم و تربیت فرزندان ما خیلی اهمیت بزرگ دارند چون که ورزش گروی سلامتی است. آنها رفته در آن میدانچه‌ها یعنی به ورزش مشغول می‌شوند. مقصد از بنیاد باغ‌ها و مؤسسه‌های فرهنگی فراهم آوردن شرایط مساعد بهر قانع گرداندن نیازهای معنوی و زیبایی پرستی اهالی، تشکیل ثمره‌بخش استراحت و فراغت اهالی، تکامل فعالیت اجتماعی و ایجادی شهروندان میباشد. اینچنین تامین محیط زیست همچون حدود طبیعی شهرسازی به خاطر فراهمسازی فضای با حلاوت روانی و اکولوژی برای ساکنان و مهمانان و حفظ و برقرارسازی نظام اکولوژی روانه گردیده است. چقدر باغ‌های فرهنگی و فراغتی در تاجیکستان از آن
он ҷумла дар душанбе азиз пойтахти азизамон пойдор гардида истодааст. сокинони пойтахт ва сокинони аз он ҷумла ноҳияи фирдавсӣ дар ин боғи бисёр пуршукӯф фарҳангӣ ҳар бегорӯзӣ яъне фароғат мекунад. тамоми гулҳои худрӯй, гулҳои зебое ки ҳаст имрӯзҳо ки мавсими гулҳои зебо аст дар ин боғ дида мешавад. ва тамоми сокинони пойтахт мегӯем ки тозагию озодагии ин боғро барои ҳамагон нигоҳ доранд. ҳарчанд боғҳои фарҳангу фароватӣ дар миқёси ҷумҳурӣ мавҷуд буданд, вале бо вазидани насими тозаи истиқлолият ва дастгирию пуштибонии пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ боғҳо рангу ҷилои тоза касб карданд. боғи фирдавсӣ аз дӯстии халқҳо ба боғи фирдавсӣ табдил ёфт. бо ташаббуси президенти ҷумҳурии Тоҷикистон аз навсозӣ карда шуд ва сокинону шаҳрвандон бисёртар ба назар мерасанд. нисбати соли пеш як тағйироти ҷиддие ба назар мерасад аз тарафи шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон, аз тарафи сокинон ва шаҳрвандони хориҷ аз кишвар, яъне ки дар сайтҳои иҷтимоӣ дар дигар ҷойҳо, яъне ки аз ҳамун таърифу тавсифи ҳамун дизайни гулҳо шинондани гулҳои дарахтҳои ороишию дарахтҳои сояафкан, яъне ки таърифу тавсифи худро медиҳад. ҳамун зебогиҳоу дизайне ки аз тарафи мутахассисони ҷумҳурии мо яъне ки корро пешбарӣ мекунанд, ҳама инро баҳои хуб медиҳанд. бунёди боғҳои фарҳангӣ фароватӣ бо тарҳи замонавӣ дари худро ба рӯи шаҳрвандон ва меҳмонон бознамуд яке аз ин бунёдкориҳост. Нуралӣ Сафомиддин, Баҳодур Қурбонзода, Мақсади Мақсад, Ахбор. ноҳияи ишкошим дорои таърихи бою пурғановат буда бо ҷолибу диданӣ диққати сайёҳони ватаниву хориҷиро ҷалб намудааст. дар баробари дигар мавзеъҳои шифобахш Гармчашма имрӯз макони истироҳатии сайёҳон гардидааст. гузориши Моҳираи Тоҳир ва Муборакшоҳи Рустам. ноҳияи ишкошим бо ҷойҳои тарихӣ, обҳои шифобахш, лаъли номдор ва ҳавои софу беғубораш машҳур буда ҳамчун минтақаи сайёҳии дорои захираҳои бою ғанӣ шинохта мешавад. ҳамасола аз ин ноҳия сайёҳону ҷаҳонгардон дида менамоянд яке аз чунин мӯъҷизот ки аз қаҳри замин фавора зада берун мебарояду коми садҳо ҳазор ташнагонро шодоб, садҳо ҳазор беморонро дармон мебахшад, Гармчашма мебошад. мавқеи ҷойгиршавии ин макони дилнишин дар яке аз маҳаллаҳои зебоманзари ин диёр водии Ғорон дар масофаи 48 километр аз шаҳри Хорух ва 73 километр аз маркази ноҳияи ишкошим дар баландии 2770 метр аз сатҳи бар воқеъ гардидааст. аз гуфтаи коршиносон бармеояд ки иқлими ин макони маъданӣ хушк ва миёнакӯҳӣ буда ҳавои он дар тобистон хушку форам ва як фазои софу беғубореро ташкил медиҳад. ҳавои аз ҳама гармтарини он 35 дараҷа ва ҳавои хунуктарини он 32 дараҷаро ташкил медиҳад. ҳар як шахсе ки ба ин макон ворид мегардад аз ҳавои софу беғубор ва шифобахшии оби он ҳарф мезанад. табобатгирандагон шукрона ҳазон медоранд ки дар ватани мо чунин маконҳои бузург вуҷуд доранд ва аз он истифода намуда дарди худро дармон мебахшанд. дар ин ҷо барои сайёҳон меҳмонхонаҳои наву замонавӣ бо тамоми шароитҳо муҷаҳҳаз бунёд гардиданд ки баҳри фароғати эшон мусоидат мекунад. сад бош шукрона мекунем ки ҳами дунёи мо ободай, сулҳу салоҳай, якдигарфаҳмиай. дар ин ҷо барои сайёҳон меҳмонхонаҳои наву замонавӣ бо тамоми шароитҳо муҷаҳҳаз бунёд гардиданд ки баҳри фароғати эшон мусоидат мекунад. Гармчашма ҳамчун як офаридаи муқаддасу гуворо ба ҳисоб рафта дар давобахшии маскунон мавқеи устувор дорад. ин чашмаро соли 1973 яке аз номзадони илми тиб Исаева барои табобати касалиҳои пӯст, рагҳои хунгард, касалиҳои узвои такя ва ҳаракат, системаи асаб, роҳҳои нафаскашӣ пешниҳод намуда буд. бо гузашти айём ҳамасола шаҳрвандони мамлакат ва хориҷи кишвар ҷиҳати шифоёбӣ ба ин мавзеи биштосо муроҷиат намуда дармон ёфта истоданд. Моҳираи Тоҳир, Муборакшоҳи Рустам, Ишкошим, Ахбор. ташкили корхонаҳои хурду бузурги саноатӣ ва таъмини сокинон бо ҷойи кор дар ноҳияи Қовалинги вилояти Хатлон ҳамчун ҳадафи асосӣ боқӣ мемонад. бунёди корхонаҳои заргарӣ дар ноҳия баробари таъсиси ҷойҳои нави корӣ ҳамзамон теъдоди зиёди ҷавононро ба омӯзиши ин ҳунар ҳавасманд сохт. гузориш дар ин хусус. таваҷҷӯҳ ба рушди саноат, фароҳам овардани имконоти хуби коркарди ашёихон ва ба ин васила таъсиси ҷойҳои навикорӣ шароитеро муҳайё сохтааст, то дар баробари беҳдошти иқтисоди рӯзгор ашхоси бешуғл ба касбомӯзиву кори доимӣ таъмин карда шаванд. ин фазоро барои ҷавонони ноҳияи Қовалинги вилояти Хатлон корхонаи заргарии Чилчанор аз соли 2020 инҷониб имконпазир гардонидааст. корхона самти фаъолияти худро аслан ба тайёр намудани наздик ба 30 номгӯи маснуоти заргарӣ аз нуқра омодашуда равона сохта, кормандони онро ки аллакай ҳар кадом дар самти худ мутахассис
гаштанд сокинони маҳаллӣ ташкил медиҳад. навъу намудҳои мухталифи ангуштарӣ, дастмонаву гӯшвора, гарданбанд ва чандин ороишоти занонаву армоғон маҳсули ҳунари бонувони ноҳия мебошад. аҳли коргоҳ бо замми омодасозии маснуоти заргарӣ бо дархости муштариён ороишот омода сохта, ҳамчунин барои таъмир аз сокинон лавозимоти нухрагиро қабул месозанд. таъсиси коргоҳи мазкур дар ҳифзи анъанаҳои миллӣ ва ба наслҳои баъдӣ боқӣ мондани маснуоти заргарӣ таъсиргузор гардида ҷавононро дилбохтаи ин касб намудааст. мо дар ин корхона кор мекунем, ҳамон ҷоя духтаро соҳиби касб меша, кор меша. баъди истифода додани ҳамин корхона мо ягонҷа кор мекунем, зиндагиамонро пеш мебарем. коргоҳи заргарии чилчанори ноҳияи ховалин дар заминаи корхонаи заршӯии одина таъсис ёфта маҳсулоти хоми он асосан аз ин ҷониб таъмин карда мешавад. насби 12 адад дастгоҳи омодасозии маснуоти заргарӣ ҳамагӣ муосиру аз хориҷ ворид шуда имкони бо сифати баланд омода сохтани ҳамагуна ороиши занонаро доро буда, ҳамзамон аз рӯи фармоиш гӯшвораву гарданбандро вобаста ба завқу салиқаи мизоҷон тайёр месозанд. намунаи маҳсули ҳунари заргарӣ дар даромадгоҳи корхона ба намоиш гузошта шуда ҳамарӯза меҳмонону сокинони зиёди ноҳия аз ин макон дидан кардаву харидорӣ менамоянд. азбаски ин коргоҳ дар шафати меҳмонхонаи чилчанор мавқеъ гирифтааст, ба қавли роҳбарият бештари муштариёни онҳоро меҳмонони хориҷӣ ташкил медиҳанд ки маснуоти онҳоро ба сифати армоғон харидорӣ менамоянд. ҳунари кормандони коргоҳи заргарии чилчанор талабгорони зиёд дошта, сокинони маҳаллӣ аслан аз ин ҷо лавозимоти зарурии худро дастрас менамоянд ки сифати баланду зиннати он боиси қаноатмандӣ эшон гардидааст. таблиғи ҳунари аҷдодӣ ба ин васила яке аз ҳадафҳои аслии муассисони коргоҳи мазкур бошад. самти дигари фаъолияти худро масъулин барои омода намудани мутахассисони ин бахш равона кардаанд. мо кӯшиш мекунем ки дар баробари коркарди ҳамин маҳсулоти заргарӣ бо ҷавононро ба ҳамин касб ҷалб кунем, то ки ҳамин касб аз байн наравад. аллакай мо якчанд шогирд тайёр кардем ки дар бозори марказӣ ба ҷои махсус худшон алоҳида кор карда истанд. ба роҳ мондани чунин фаъолияти пурсамар ва омодасозии ороишоти заргарӣ метавонад дар баробари таъмини ҷойи кору замина ба рушди саноат, ҳамзамон баҳри муаррифии анъанаҳои аҷдодии миллати тоҷик замина устувор созад. ташкили коргоҳи мазкур яктарафи ҷонибдории саноатикунонии мамлакат шуморида шавад. самаронок истифода намудани 11 сотиқ замини атрофи коргоҳ аз ҷониби роҳбарияти корхона ҷониби дигари дастгирии дастуру ҳидоятҳои сарвари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар самти мақсаднок истифодабарии ҳар қитъа замин дониста мешавад. дар масоҳати мавҷуда бо қувваи бевоситаи аҳли коргоҳ беш аз 30 бех ниҳоли себ шинонидаанд ки соли оянда бояд самар диҳад. нашъунамои хуби помидору бодринг, караму лӯбиёгиҳо коркарди дурусти заминро аз ин ҷониб гувоҳӣ дода, соли дуюм аст аз маҳсулоти ҷамъоваришуда коргарони коргоҳ ҳавасманд гардонида мешаванд. дилбастагӣ ба меҳнати содиқона, шавқмандӣ ба кори ҳаррӯзаро роҳбарият ва сокинони ноҳияи ховалин аз баракати соҳибистиқлолии мамлакат ва таваҷҷӯҳҳои ҳамешагии роҳбари давлат ба мардуми ноҳия ҳисобида бо ин васила дар рушди баъдии ҷомеа ва истиқболи сазовори солгарди навбатии истиқлолияти давлатӣ ҳиссагузорӣ намуданиянд. худойривалӣ хуршед нодирхон Олӣ Мирзоев, Ховалин ахбор. бинандагони гиромӣ, таври огаҳӣ доред, дар асоси фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи тадбирҳои вусъат додани ҳисоббаробаркунии ғайринақдӣ шурӯъ аз 1 августи соли 2023 пардохти андозҳо, боҷҳои давлатӣ барои додани иҷозат ва иҷозатномаҳо, пардохтҳои дигари ҳатмӣ ба буҷет, ҷаримаҳо, маблағи суғуртаи ҳатмии давлатӣ, хизматрасониҳои тиббӣ, хизматрасониҳои коммуналӣ, намудҳои дигари хизматрасониҳои давлатӣ, инчунин қабули маблағҳо аз ҷониби вазорату идораҳо ва ташкилотҳои давлатӣ ғайринақдӣ амалӣ карда мешавад. дар робита ба ин шоми имрӯз соати 20 барномаи дар мавзӯи рӯз бо иштироки коршиносону мутахассисон аз корхонаи воҳиди давлатии бонки саноати содиротии Тоҷикистон Саноатсодирот бонк ҷиҳати шарҳу тавзеҳи фармони мазкур мустақиман пахш мегардад. шумо имкон доред саволу дархостҳои худро тариқи телефонҳои 221 35 58 ва 221 60 41 пешниҳод намоед.